Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Рӯз ба хайр. Дар 15 дақиқа ман, Шалои Гулхоҷа, шуморо бо ахбори 6 апрел ошно мекунам. Имрӯз дар барнома: беҳушшавии гурӯҳии хонандагони мактаб дар ноҳияи Муминобод. Вазорати тандурустӣ то ба ҳол сабабро муайян накардааст. Худи кӯдакон чӣ мегӯянд? Дарс рафтаиста буд, муаллим хезон дар ҷош. Гуфтам, дарс агар мезанам, ки сарам то хӯрд, амхе дилсуракам гирифт, ҳушам рафт. Мусофироне, ки мустақиман аз Русия ба Тоҷикистон омаданд, хушҳоланд. Москав ин дафъа ҳам мавқеашро ҳимоят кард. Ба самти Душанбе хатсайрҳои нав боз мешаванд. Ин боиси хурсандӣ аст. Парвозҳои нав шумори мусофиронро ҳам бештар мекунад. Ва паҳлавони 17-солаи тоҷик бо мағлуб кардани нӯ ҳариф дар ду сабқати бузурги гӯштии миллӣ соҳиби мошин ва уштур шуд. Ман хурсанд аз он ҳастам, ки имрӯз дар мусобиқот дар шаҳри Кӯлоб ба гирифтани шоҳҷоиза, автомобил, мушарраф гаштам. Масъулони Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯянд, сабаби беҳушшавии 27 хонандаи мактаби деҳаи Чаргии ноҳияи Муминобод маълум нашудааст. Нисфи рӯзии 5 апрел якбора хонандаҳои синфи панҷ ва ҳафтуми ин мактаб беҳуш шуданд. Дар пайи ҳодисаи мазкур оҷилан комиссияи вижае ба ин деҳа рафт. Зоҳиршоҳ Ишратов, як масъули сарраёсати идораи вогиршиносии Вазорати тандурустии Тоҷикистон, ба Радиои Озодӣ гуфт, ташхиси фаврии хуни кӯдакон нишон дод, ки онҳо аз ғизо ё маводи кимиёӣ заҳролуд нашудаанд. Хеле дарс рафтаиста буд, муаллим хезон дар ҷош. Гуфтам, дарс агар мезанам, ки сарам то хӯрд, амхе дилсуракам гирифт, ҳушам рафт. Ба партам шиштам оста, амхе ҳушам рафт. Баъд чӣ шид баъд? Баъд дига гирифтам, ба садики ҳам мактаба бурдан. Талабаҳои дигани амхе ягон ҳушашон рафтанд. 2 соли пеш низ беҳушшавии хонандаҳо дар деҳаи Хайркорони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин сабт шуда буд. Баъдан маълум карданд, ки онҳое, ки заҳрдору аз алайҳи ҳашарот истифода бурданд ва дар мактаб пошиданд, ин кӯдакон заҳролуд шуданд. Дирӯз музокироти ҳайатҳои баландпояи соҳаи нақлиёту ҳавонавардии Тоҷикистону Русия дар Москав ба поён расид. Вазорати нақлиёти Русия эълон кард, ки дар ҷадвали тобистонаи парвозҳо аз Русия ба Тоҷикистон чаҳор хатсайри нав изофа мешавад. Ба ҳамин тартиб, метавон гуфт, нисбат ба ширкатҳои тоҷикӣ ҳавопаймоҳои русӣ ба ду тараф парвозҳои зиёдтар анҷом хоҳанд дод. Аз ҳалли буҳрони ҳавоӣ бештар аз ҳама мусофирон розӣ ҳастанд, чунки баъди чанд ҳафтаи номуайянӣ билохира тавонистанд ба макони худ бирасанд. Ин мусофирон ба шарофати тавофуқи Тоҷикистону Русия ба фурудгоҳи Душанбе расидаанд. То 2 рӯзи пеш онҳо маҷбур буданд, ки аз хатсайрҳои дигар истифода кунанд. Нисфи мусофироне, ки лаҳзаи пеш аз Русия ба ватан омадаанд, аллакай чанд мартаба билетҳояшонро бозпас додаву билети нав харидаанд. Онҳо мегӯянд, дар натиҷаи ин саргардонӣ маҷбур шуданд аз 100 то 200 доллари худро дар меҳмонхонаҳо харҷ намоянд. Мо ки вақте ки се борда якум карата ки супурдем, прямой рейс буд, баъд дуюмбора через Новосибирск гирифтем, через посадка. Баъди ин бо ҳам маршрут отказ шуда буд, напарид. Ин карат прямой рейс. Через Новосибирск омадам. Албатта, расход. Бо 4500 дига супурдаму 12,5 та билет гирифтам, боз чорним дига додам, 17 000 ба омадам. Муҳоҷирони меҳнатие, ки имрӯз аз фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба Русия парвоз мекунанд, шикоят доранд, ки бинобар таъхир дар парвозҳо қариб буд корашонро аз даст диҳанд. Хатсайри Новосибирск, Иркутск мерем. Дар оҷо дар сохтмон, соҳаи сохтмон кор мекунем. Гуфта буданд, ки рама меган, чи нест, рейс нест. Бароям хамо омадем, ки алҳамдулилла, раҳ. Мушкилоти ҳавоӣ байни ду кишвар дар моҳи март замоне шиддат гирифт, ки Тоҷикистон барои парвозҳо дар хатсайрҳои нави Русия ба Душанбеву Хуҷанд иҷозат надод. Русия дар ҷавоб самт ва тӯли парвозҳои ширкатҳои ҳавоии тоҷикиро то як соат дарозтар кард. Тоҷикистон ҳам аз иқдоми ҳамсон кор гирифт. Баъд аз ин Росавиатсия парвозҳоро аз рӯи 11 хатсайр манъ кард. Мақомоти ҳавоии Душанбе низ ҳамин гуна иқдомро пиёда намуданд. Баъди музокироти ҳайатҳо дар шаҳри Москав маҳдудият дар парвозҳои тарафҳо лағв гардид. Ҳамчунин ба ширкати Уральские авиалинии ваъда дода шуд, ки барои анҷоми парвоз дар хатсайрҳои нав иҷозат дода шавад. Конечно, мы рады тем, что проблема разрешилась. Албатта, мо хушҳолем, ки мушкил бартараф шуд. Ба самти Душанбе хатсайрҳои нав боз мешаванд. Ин боиси хурсандӣ аст. Парвозҳои нав шумори мусофиронро ҳам бештар мекунад. Отрадно, потому что новые полеты — это новые пассажиры, это новый объем работы. Ба ин тартиб, дар оянда 60 дарсади парвозҳо ба Тоҷикистон аз сӯи ҳавопаймоҳои ширкатҳои русӣ анҷом дода мешавад, ки зоҳиран нақзи созишномаи байниҳукуматӣ дар мавриди риояи паритет ва ё парвозҳои баробар аст. Дар сурати риоя нагардидани ин банди созишнома, эҳтимолан шумораи парвозҳои ҳавопаймоҳои ширкатҳои русӣ аз ин ҳам бештар шавад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Дар додгоҳи вилояти Суғд се зан дар толори судӣ дастони худро бо шишапораҳо чок карданд. Онҳо ба ин васила ба ҳукми додгоҳ эътироз намуданд, ки писаронашонро аз 15 то 16 сол ба зиндон маҳкум кард. Абдураҳмон Воҳидов, Фарҳод Содиқов ва Ҳоҷи Исмоилхон Баҳовиддинов барои дуздӣ ва роҳзанӣ чунин муҳлати тӯлониро гирифтанд. Аммо модаронашон иддао доранд, ки баёноти фарзандони онҳо таҳти шиканҷаву латтукӯб ба даст омадааст. Дар суҳбат бо Радиоозодӣ Масъуда Содиқова, модари яке аз маҳкумшудаҳо, чунин гуфт. Акун ҳамин ҳақиқату адолат набудан ҳамин хел кардем дия. Аку бо ин хостем, ки ҳамин дар ҳақиқат адолат не, ҳақиқат не, ҳамин одам муред беҳтар. Онаход ки як ҷонда, мисол, давлати Тоҷикистон давлати демократӣ, қонунҳои конститутсионӣ ҳамин мавриди дастгирӣ аст, аммо инҳо ҳамон қонунҳо риоя намекунанд. Додгоҳи Хуҷанд ин се занро барои беодобӣ дар додгоҳ дар ҳаҷми 150 сомонӣ ҷарима кард. Шумо барномаи хабарии Радиоозодиро тамошо доред. Мақомоти тоҷик мегӯянд, танҳо дар соли гузашта даҳо тифл дар Тоҷикистон бо вируси норасоии масунияти бадан таваллуд шуданд. Садҳо кӯдаки дигар ҳам, ки ҳанӯз ба балоғат нарасидаанд, бо ин беморӣ ба сар мебаранд. Аммо теъдоде аз ин кӯдакон хабар надоранд, ки вируси ВИЧро дар худ доранд, зеро волидайн намедонанд, чӣ тавр ба фарзанди бемор будан ӯро бигӯянд. Зарангези Наврӯзшо аз рӯзгори чанд чунин хонавода қисса мекунад. Наргиси 9-сола медонад, ки дар хунаш як вируси хатарнок аст ва бояд хеле эҳтиёт кунад. Ба дугонаҳояш ҳам аз гирифтории худ намегӯяд. Варад мекунам, яки биобға, баъд мерам, дорума мехӯрам. Яъне намеган, дабера намегӯӣ, ки дору мехӯрӣ? Чӣ ба намегӯӣ? Охи айбай. Ай чӣ айбай? Барои ки чи қати ҳичка бозӣ намекунам, мега, ки ту касали, ту хеле. Наргис ва бародари ӯ аз модари худ сироят ёфтаанд. Фариза мегӯяд, шавҳари мӯътод ба ӯ ин вирус ва ду фарзанди беморро монду дунёро тарк кард. Ягон бор дурӯғшо накардам, ки витаминай хӯрен, калон мешен, кас манаф мешен. Хеле фанчо накардам. Мегӯм, ки хунтонда вирусай, не ки чӣ намуд вирусай, то ҳола ман худам гуфташо наметонам. 2-3 моҳ пеш бачаам: «Очама, дига намехӯрам», гуфт. Ман дар бадам задами дору. Чӣ ба гӯ ҷурои ман намехӯрам, ман мехӯрам. Ман дар саволу ҷавоб дода натонистам. Писараш 10 сол дорад. Фариза то 12-солагӣ бояд ба ӯ бигӯяд, ки ӯ ба вируси норасоии масунияти бадан гирифтор аст. Ҷомеаи мо тайёр нестай. Соли 2017 дар Тоҷикистон 60 навзод аз модарони худ ба вируси норасоии масунияти бадан сироят ёфтаанд. Мутахассисон мегӯянд, ин кӯдакон аз 6 то 12-солагӣ бояд аз ҷониби волидон огоҳ карда шаванд, ки олуда ба ин вирусанд. Наврасое, ки 14-сола, вақте ки ин мисол ҳамин чизро фаҳмид, дар як ҳолати ногувор қарор дошт ва вақте ки суҳбат кардем, гири ашк бо ҳамин чашмони пур аз ашкаш гуфт, ки агар ман, гуфт, ин гапро барвақттар барои ман модарам мефаҳмонд, ман ҳамон қадар нағзтар қабул мекардам. Пажӯҳиши Созмони Гули Сурх муайян кардааст, ки 80 дарсади волидон намедонанд, чӣ тавр ба фарзандон дар бораи ин бемории онҳо бигӯянд. Посух гуфтан ба суолҳои духтари 8-солааш барои Сарвиноз Алиева хеле сахт аст. Дору мехӯрам, то кай ман ваи духтур, назорати духтур местам, то кай ман ҳимоя кати мегардам, мепурсад. Ба иддаои Сарвиноз, духтари ӯ дар 1,5-солагӣ бо айби духтурон олуда ба ВИЧ шуд. Чанд сол боз ин модар мехоҳад, тавассути додгоҳ табибон ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Парванда кушоданд. То омада саволи рӯбарӯ шиданда ҳамуҷа меомаду кори мо маҳкам мешуд. Ҳамуҷа меомад сеюм маротибаш то дастгоҳи президентия ман муроҷиат кардам, ки ҳамин кори мо буд нашидеста. Тарси Сарвиноз аз он аст, ки дар оянда бо ВИЧ зиндагии фарзандаш дар ҷомеа душвор мегузарад. Рӯзе мешавад, ки ҳамин фарзанди ман меяд, ки ту манам духтур бурдӣ, ҳамин чиз да ман, ҳамин касал да ман гузашта шид. Бино ба иттилои расмӣ, ҳоло беш аз 700 кӯдаки то синни 18 дар Тоҷикистон бо вируси масунияти бадан зиндагӣ мекунанд. Барномаро идома медиҳем. Шикори як оҳуи нодир Салмонхон, ҳунарпешаи Болливудро, зиндонӣ кард. 20 сол қабл, ҳангоми наворгирии филме дар як минтақаи кӯҳии Ҳиндустон, Салмонхон бо як гурӯҳи ҳунармандон ба шикори оҳу баромада, ба қавле ду оҳуи нодирро куштааст. Қавми бишоной, ки дар он минтақа ба сар мебаранд, ин оҳувонро ҷонвари муқаддас мешуморанд. Дирӯз додгоҳ баҳси ду даҳсола пешро ҷамъбаст кард. Тафсилот аз Хиромон Бақозода. Як додгоҳ дар Ҳинд ситораи Болливуд Салмонхонро ба 5 соли зиндон маҳкум кард. Дар ҳукми рӯзи 5 апрели додгоҳ гуфта шудааст, ки ҳунарпешаи маъруф даст ба шикори ғайриқонунӣ задааст. Ин ҳукм ба карьераи муваффақи яке аз ситораҳои маъруфи Болливуд зарба мезанад. Салмонхони 52сола дар куштори ғайриқонунии оҳуи нодире дар соли 1998 гунаҳгор мешавад. Чор ҳунарпешаи дигари Болливуд, ки ҳамчунон гунаҳгор шуданд, озод гардиданд. Вакили додситонии Маҳипал Бишной дар суҳбати баъди ҳукми додгоҳ бо хабарнигорон дар додгоҳи Ҷодпур, шаҳре дар аёлати ғарбии Роҷистон, гуфт, Салмонхон ҳукми додгоҳро дар зиндони марказӣ пушти сар мекунад. Додрас Дев Кумар Хатри дар ҳукми худ гуфт, Салмонхонро аз рӯи моддаи 9 дроб 51 аҳдномаи ҳифзи ҳаёти вуҳуш гунаҳкор эълон карда, ӯро ба 5 соли зиндон ва ҷарима дар ҳаҷми 5000 рупия, ки муодили 154 доллар аст, маҳкум мекунад. Аз рӯи ин қазия чор ситораи дигари Болливуд, Сайфалихон, Ниилам, Табу ва Сонали Бендре, аз додгоҳ озод шуданд. Дар ҷараёни мурофиа худи Салмонхон гуфтааст, ки бегуноҳ аст. Ин қазия баъди шикояти ҷамъияти Бишной ба додгоҳ рафт. Барои онҳо ин оҳу муқаддас ҳисобида мешавад. Маълум нест, ки мавқеи вакили дифои ҳунарпеша чист, чунки баъди мурофиа ӯ дастнорас буд. Инчунин маълум нест, ки то куҷо худи ҳунарпеша талош мекунад бар ивази зиндон пардохти гаравпулиро пешниҳод кунад. Ва паҳлавони навраси тоҷик охиран соҳиби мошини Мерседес ва уштур шуд. Вале ин ҷоизаҳо барои Ҷаҳонгир Маҷидов осон ба даст наомад ва ӯ дар набардҳои сахт дар маҷмӯъ нӯҳ нафарро аз пой афтонд. Гузориши Барод Юсуфиро ҳамроҳ тамошо мекунем. Ҷаҳонгир Маҷидов, паҳлавони 17-солаи тоҷик, бо мағлуб кардани ҳамаи ҳарифон дар ду сабқати бузурги гӯштии миллӣ соҳиби шоҳҷоизаҳо шуд. Нахуст ӯ дар гӯштии наврӯзӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппаи собиқ, бар ҳамаи ҳарифон, се паҳлавони тоҷик ва як паҳлавони узбакистонӣ, пирӯз шуда, соҳиби ҷоизаи аслӣ уштур гардид. Пирӯзиҳои Ҷаҳонгир Маҷидов чанд рӯз баъд дар гӯштии миллӣ дар минтақаи Кӯлоб идома кард. Дар набардҳои сангине, ки бо паҳлавонони аз худаш бузургсолтар дошт, чор пирӯзӣ ба даст овард. Рақиби Ҷаҳонгир дар ин сабқат Амон, яке аз шогирдони ҷаҳонпаҳлавони маъруфи тоҷик Расул Боқиев буд, ки дар ин мусобиқа бар ҳашт паҳлавони тоҷик ва ду паҳлавони узбек пирӯз шуда буд. Набарди Ҷаҳонгир бо Амон барои дарёфти шоҳҷоизаи он мусобиқа 1 соату 14 дақиқа идома кард ва дар интиҳо Ҷаҳонгир ҳарифашро бо як партоби зебо шикаст дод. Ҷаҳонгир Маҷидов ҳарифи худро қарор зад. Офарин! Дар водии Рашт ва дар шаҳри Бохтар низ иштирок кардем ва дар шаҳри Бохтар ба гирифтани шоҳҷоиза уштур мушарраф гаштем. Ва ман хурсанд аз он ҳастам, ки имрӯз дар мусобиқот дар шаҳри Кӯлоб ба гирифтани шоҳҷоиза автомобил мушарраф гаштам. Мо ҳамин пирӯзиро ба Ҷаҳонгир табрик мегӯем ва бо ҳамин хабари хуб барномаи имрӯзро ҷамъбаст мекунем. Нашри навбатии барномаи хабариро дар ҳафтаи нав мунтазир бошед. Аммо то он дам вебсайти Радиои Озодӣ cw.ozodi.org ва Озодӣ Видео дар Ютуб шуморо дар ҷараёни хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон нигоҳ хоҳад дошт. Ҳамчунин саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъол аст. Шумо метавонед аз он ҷо низ хабару гузоришҳоро дастрас кунед. Ташаккур, ки имрӯз бо мо будед, ва Худо нигаҳдор.